салому алайкум дӯстони азиз, бародарои қадрдон, рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ боша. Хостум ки як бародармон гум шуда, ҳамро ба шумо пешкаш бикунам. Шумо бибинед касоне ки маълумот дора, ин рақамҳои телефоншон, ина ман суҳбатоша мемонам. Бародармон рӯзи сеюм ай Екатеринбург биромадай, ай хонаш биромадай, то ҳозира бедарак ай гум шудагӣ. Як ягон татон дарак дошта бошед, ягон ҷода дидаин, яки маълумот ами рақамҳои телефонда занг бизанед. воқеъ сарбаланду хонобод бошен. як бор дига омади моҳи шарифи рамазонро ба ҳамат муборакбод мегӯм. рӯзи саиди ҷумъа муборак боша. дӯстони азиз, ин ай дасти ман кор меомад, ина пешкаши шумо кардем. маҳрамат касоне ки маълумот доранд илтимос занг бизананд. ин кора худованд дар сари ягон тавон нишон натиҳад. як дар сари мусулмоне ки дар сари бародари мо омада ин кор худо аҳ нишон натиҳад. сарбаланд бошед, хонобод бошед, дар куҷое бошед, худованд ризқу рӯзитонро фаровон батаҳад. зинда бошед. дӯстони азиз, ман дар аэропортум айни ҳол чи Домодедов бошад, чи Внуково бошад, хеле ҳамаон медонем ай Москва ба душанбе омаданам. ман пеш ай билета гирифтан ҳамамон ама занг мезанем, чанд айга касоро мепурсем. ман бовар кунед чанд сола қатиан умеҷон додаракум қати доду гирифт дору масъалаи билет да кай вақте чанд касоро мепурсам, охирон ҳамин додара мепурсам. умеҷон арзон ҳамин мегӯяд. ина шумо метавонед ки таҷриба кунед, чанд касоро бипурсем. ина ман шумо да мегӯям билет фурӯши арзон ҳам аэропорта кор мекунад, ҳам тамоми ҷода мақсад ки онлайн қати кор мекунад, интернет қати. ина рақамошон занг бизанед, ина канали ютубшон, ина маҳрамат бидорем, подписатсия кунед, аввал пурсен, бибинед, баъд бихаред. ака замона ҳам хеле шидага пешравӣ аст. ман ишнам хеле мекунам. чӣ гуфтани Рахмат ака. зинда боша. ина Асбира фаромӯш накунед. зинда боша. ина бидорем подписатсия кунед дар канали ютубш. ина мемонам, ина рақамҳои телефоншон барои билет кадом аэропорте ки шумо да маъқул аст, дар Москва, Душанбе шумо да дастрас мекунед. чи Кӯлоб мепарем, чи Қурғонтепа мепарем, чи Хуҷанд мепарем, ёки ав тараф ин тараф паридан меоем. ина бародаро барои шумо. ина мо дар роҳи сафар ҳамаи шумо да барои кор. умеҷон сарбаланд бошед. дар мазур ҳамат зинда бошед.